ассалому алайкум бародарон, ҳама каса созен хубен. Бародарои азиз, ярдонагӣ лайка мечухем, ҳатман дар канали мо подписатсия мекунем ва ҳаррӯза видеоро метавонед аз ҳамин канали мо бохабар шавед. Курси имрӯза 1000 рубл дар бонки миллии Тоҷикистон 122 сомон, дар бонки Эсхата 1000 рубл 122 сомон, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 122 сомон, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 122 сомон, Газкоммербонки Тоҷикистон 1000 рубл 122 сомон, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 122 сомон ва Душанбе Сити Витамин ҳумо 1000 рубл 122 сомон. Бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш, раҳмат барои дастгиритон. Миннатдорам аз ҳар яки шумо. Бародарои ҷон, дар ҳама ҳамин банкҳое ки ман омода кардам 1000 рубл 122 сомон.